биё ман туро ба майдони футбол барам. ман кала мегӯям, ту сала мегӯӣ. иқдоми ҷолиб аз канали m.production.02. боз шарт надошта мегӯяд ки иштиҳои том хӯрока чун заҳр аст. инак қисматҳои охирини силсила филми ҳаҷвии Шавкати Мурғпарвар аз ҷониби студияи M Production бо дубляжи пурраи тоҷикӣ пешкаши шумоён мегардад. دوست نداری چرا زنگم میزنی туро мурданак задан дар кор. Е барқадарату чалкак. ту чӣ кор мекунӣ зани касофат? рӯзҳои наздик шумо метавонед то охирин қисмати Шавкати Мурғпарварро аз телеграм-канали M Production дастрас намоед. магар ту ошиқ ҳастӣ? бале, номи ман аҳмад, бигзор ҳама бой шавад. силсила филми мазкурро тамошо кунед ва танҳо бихандед. номи ман ҷумъа, бигзор биёяд хумма. бихандед дӯстон, умратон дароз мешавад. духтаратон ба ман амонат падар. ба ту амонат Шавкат. илоҳу хушбахт шавед. Шавкат рӯзҳои наздик аз телеграм-канали M Production дастрас намоед.